Ассалом дӯстони азиз, хуш омадед ба видеои мо. Видеои мо камака кӯтоҳтаракай. Агар шава бо имрӯз ма дар давоми рӯз ба шумо боз ҳам видео мепардом ва тамошо кунед. Дӯстони азиз, ин намуд паплино буромадагиай. Нархошон нигиндоро ай 100 сомон то 110 сомонай. Марҳамат, бинед беҳад хушрӯанд. Ино ҳамаш доинган ва нигиноҳошам нигиноҳои тоза сваровскияй. Ва марҳамат. Ин намудош бошад 100 сомонӣ. Ёдовар мешавам, ки нархи донаша гуфтестам ва касоне ки мисол оптом мегиранд, барои онҳо арзонтар мешавад. Видеоро ман аз Корвон, тарафи Пажарка, ноливои дарвоза, якум ряд ба навор гирифтагӣ ҳастам. Агар хато накунам, дукони 319 буд. Контейнери 319. Ана иҷада бошад дизайнерскиҳо ҳаст. Дизайнерскиҳо бошад, нархошон аз 160 сомон сар мешавад. И якум сортоша дӯстони азиз. Касоне ки мисол мехоҳанд, бо арзоношам ҳастай. На марҳамат. Бинед чӣ қадар гулои хушрӯ дорад. Анаи дубайскиҳо бошад, нав омадагиянд. Гулои новинка ва нархҳои дубайскиҳо аз 120 сомон сар мешавад то анамин 160 сомонада. Агар ки ваёш вобаста ба баъзе гулошу ваёшунай сангошон. Иҷа дӯстони азиз, ино ваян попов, паплини поповзадагӣ, ранги янамихе вишивка. Ино нархи донаш 150 сомон 3 метрша. Беҳад ваи хушрӯ, материалшам ғавсакай. Мисол паплин тинук нестай, паплини нағзай. Хичам хушрӯ поповзадагиай. Бинед риштаҳош пурра-пурраяй. Ино бошад ваян слинг, паплини слингай, санги дизайнерски, неким кам мондагиай айвай 160 сомон. И бошад дӯстони азиз дубайский вай 180 сомон дубайский дизайн. Беҳад хушрӯ, дута ранг дорад. Сангчаҳошон аҷоиб, фасон тоза. Хулас намхе буд имрӯза видеои мо, видеои кӯтоҳак. Умед дорам, ки писандтон гашт ва мондани лайкро низ фаромӯш нахоҳед кард.